Видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд аз 60 000 сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ заминай, се дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хона дар наздикии мактаб. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 60 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Ҳатман дар канал обуна шавед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 5 сотиқ заминай, ду дар хона бо калидоруш, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Гирдаш маҳкам аст. Хона дар наздикии мактаб, садик. Нархаш 295 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 9 сотиқ заминай, чор дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 240 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон, сехонага квартира дар 14-ҳум ошона қарор дорад. 63 квадрати метр, новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хона дар наздикии мактаб, бозор, роҳи калон. Нархаш 330 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19-ҳум микрорайон, якхонага квартира дар ҳафтум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр, новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Дом лифт дорад. Дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон. Нархаш 260 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, якхонага квартира дар чорум ошона қарор дорад. 44 квадрати метр, новостройка аст. Хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, бозор, садик, роҳи калон. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 228 000 сомонияи, бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон, сехонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 95 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Нархаш 380 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, якхонага квартира дар шашум ошона қарор дорад. 44 квадрати метр новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 12 ошонага. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Нархаш 177 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти кредитам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 5-ошонага. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Нархаш 270 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, духонага квартира дар 11 ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми 16 ошонага, дута лифт дорад. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 342 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.